ассалому алайкум бародарои ғарибам, бародарои ватан будагӣ, тамоми бародарои муъминон, бародаро ҳама каса сози нохи тенҷен. Баъд чӣ гуфтанем, бародаро як ҳафта пеш навор карда будем, видео карда будем, парта будем. Ҳами квартира свободный план буд, айнол гирта ягон перегородка ягон чӣ набуд. Ина бо хости Аллоҳ, ба розигии Аллоҳ мо инами квартирара кладкаша шидем. Алҳамдулиллоҳ, ният дорем иншоаллоҳ шикатурда бигзарем, майда маякора партем, шикатур кунем. Кладкара шидем, свободный план буд. Хеле як хона инҷа бо ҳамомай душивой меша, мегӯяд спальня дига. Чӣ гуфта будам бародаро, оста оста ҳами квартира то охира иншоаллоҳ видео карда мепартем. Чӣ меша, чӣ намеша. Баъд як чиз дига бародаро гуфта будам ки ман як часпония сиёмка мекунам, мепартам. Оли тарзи часпонданаш сиёмка мекунам, баъди видео иншааллоҳ мепартам. Тарзи часпондани ин маякҳои навай бародаро, мақсад стили нав бигем, бобогӣ, стили бобогӣ, тоҷикӣ хумон. Агар бидони сими барои контактни проводаку, барои сварка ҳава якачи то шумо да нишон метавонам. Сима рулонакӣ мефурӯшанд. Ин ҳами симай бародаро, контактни провод. Чӣ хеле гуфтам, оли часпонданаш видеоча мекунам, мепартам, тамошо мекунем, отидо нишон метаем, ёд метаем. Мақсад акамшонхати карочи иншоаллоҳ ҳамаша 100% карда мепартем. беҳад маъқул шуд. Ба назар ба лазераву ба урвен мезаним маяка, ба у маякҳои тарим имада беҳад маъқул шуд. Беҳад ҳам материал кам меша, ҳам барои соҳибхона хубай, ҳам барои усто хубай. Беҳтари ҳама чотки меяд, рост меяд. Ягон хат шумо чӣ хеле ки медонед, атвест хато нишон наметаҳад. Атвест беҳтарина. Чӣ хеле гуфтам, иншоаллоҳ оли видео мекунам, мепартам бародаро. Хайна диден инҷада сохтем, ина ёро ҳама кладкора шидем. Боз мо даҳми ҳолат мақсад дар дили чӣ хеле шумо медонед, тоҷико дар бисёртар дар дили ҳам ҷои кор хо мерем. Шукри худо, бе ҷои хоб, бе ҷои кор нестем. Алҳамдулиллоҳ, як ҳафта шуд кор кардастем. Шукр. Баъдан чӣ гуфтанем бародарои ҷонум, дастгирӣ кунед канали моро, подписатсия кунед, дариқ надорен. Шумо як чӣ буда, як кнопка ҷухидан. Мақсад оянда морам ягон чи дахода пахода ҳами соҳа бибинем. Хай бо фоидаи шумо, як тоҷики шумо якши болора фоидаи ҳар як тоҷик монай. боқӣ дар амони Аллоҳ, худованд ҳар яки моро нигаҳбон бошад. Баъд ватани моро аз ин балои ҳозир омада дар паноҳи худаш нигаҳ дорад. Падару модарои моро Аллоҳ нигаҳбон бошад. ва кадоме ки дар Москва, дар Россия қарор доред, худованд нигаҳбонтон бошад. худтонро эҳтиёт кунед. ва дар охир гуфтанем ки даҳаи моҳи шарифи Рамазон ба ҳама муборак бошад. ба ҳама худованд сабри ҷамилу насиб гардонад. баъдан соҳу саломат моро ба хона баргардонад. дар амони Аллоҳ бародаро бошед.